ассалому алайкум тамошобинони иззатманд дӯстдорони ахбороти криминалӣ. бо истифода аз минбари телевизион ман майёри милитсия Акбар Шарифӣ тавассути барномаи милитсия хабар медиҳад ҷузъиёти баъзе ҳодисаҳои ҷиноятӣ таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта ва корбарии милитсияи суғд дар самти мубориза ва пешгирии ҷинояткорӣ, тартиботи ҷамъиятӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандонро ба шумо шарҳ хоҳам дод. дар оғоз ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ намоед. шиносномагирии тантанавии хонандагон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд. сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамсарашро оташ зад. Сераркаи чоштам, гав задам, сони ва алов фромдамон ва яшпе гугут. Сон дарги дастки куштам алове дастам сӯх. Сони больница гурон рафтам. милитсияи шаҳри Истаравшан дуздро дастгир кард. Минбаъд моликияти аҳолӣ аз хавфи ҷавони чапдаст эмин аст. کار کشور کردم اینجا سوم رو من نوشتم بعد همین اخیرش دیدم $100 رو 2000 رو بود میام گرفتم یک کرتکه گرفتم برونه رفتم من پوشایمانم. ибораи наҷотбахш сокини шаҳри Конибодомро аз ҷавобгарӣ озод намуд. ғоратгарӣ дар рӯзи равшан. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти пурраи хабарҳо. дар оғоз аз чорабиниҳои тантанавии шиносномагирии хонандагон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд хабар хоҳем дод. тавре масъулин иброз медоранд, ин ташаббус ба он хотир аст ки наврасон барои гирифтани шиноснома ҳавасмандӣ пайдо кунанд, ҳамзамон расидан ба давраи камолоту балоғат барояшон хотирмон бошад. масъулини хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен бо ташкили шароити созгори кору хизматрасонӣ эҳтиёҷоти сокинони ноҳияро барои соҳибшиноснома гардонидан таъмин намуда, айни ҳол диққати асосиро ба он равона карда истоданд ки ҳарчи бештар шиносномаҳои намунаи соли 1996 ба намунаи соли 2014 ё ID-кортҳои электронӣ иваз карда шаванд. зеро таваҷҷӯҳ ба ин самти фаъолият баҳри татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 апрели соли 2016 таҳти рақами 207 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он мусоидат мекунад. самти дигари фаъолият ва таваҷҷӯҳи масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ин ҳарчи бештар ва саривақт таъмин намудани хонандагони синфҳои болоӣ бо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият мебошад. маҳз бо ҳамин хотир кормандони хадамот дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи маорифи ноҳия нақшаи якҷояи корӣ тартиб дода, дар тамоми мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳия корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида, қабули гурӯҳи наврасони ба синни шиносномагирӣ расидаро барои соҳибҳуҷҷат гаштан дар хадамот ба роҳ мондаанд. ташкили чорабиниҳои тантанавии супоридани шиноснома ба соҳибонаш дар ҳузури ҳамсолон, омӯзгорону волидон бо хотирмонияш ҷонибдорӣ ёфта ҳавасмандии хонандагонро бештар намудааст. чанде пеш ҳамин гуна чорабинии тантанавӣ дар ҷараёни ҷаласаи навбатии шӯъбаи маорифи ноҳия баргузор гашта, сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен майёри милитсия Диловар Холзода оиди тартиби ба расмиятдарории шиноснома, мавқеи шиноснома дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва истифодаи дурусти он ҳозирин, алалхусус хонандагонро огоҳ сохт. ҳамчунин 18 нафар хонандагон аз ду мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ дар вазъияти тантанавӣ шиносномаҳои худро ба даст гирифтанд. ёдрас мешавем ки ташкили чунин чорабиниҳои маърифатӣ бо дастури вазири корҳои дохилӣ аз ҷониби роҳбарияти хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ ба нақшаи кории хадамот ворид карда шудааст. зерсохторҳо дар минтақаҳо корбарӣ намуда ҳисобот медиҳанд. тавре масъулин иброз медоранд, ин ташаббус ба он хотир аст ки наврасон барои гирифтани шиноснома ҳавасмандӣ пайдо кунанд. ҳамзамон бори аввал гирифтани шиноснома ва расидан ба давраи камолоту балоғат барояшон хотирмон бошад. кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ҷиҳати таъмини талаботи қонуну қарорҳои танзимкунандаи самти шиносномадорӣ
ва дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ таваҷҷӯҳ намуда фаъолияти хизматбариро ба роҳ мондаанд. нақшаҳои муштарак ва фаъолияти якҷоя бо муассисаҳои таълимӣ имконият медиҳад дар самти таъмини хонандагон ба ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсияту шаҳрвандӣ, натиҷаҳо қонеъкунанда ва наврасон бе мушкилӣ соҳиби шиноснома шаванд, ки таҳкурсии ибтидоӣ дар ба даст овардани пайроҳаи мустақили зиндагӣ мебошад. имрӯзҳо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ташкили мунтазами ҷамоатҳои тантанавӣ хонандагон соҳиби шиноснома шуда истодаанд. масалан, ин наворҳо аз ҷараёни соҳибшиноснома гаштани зиёда аз 50 нафар хонандагони синфҳои болоии Мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ноҳия мебошад, ки бо ташаббуси хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар қасри фарҳанги ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмон ташкил карда шудааст. من سپاس خود را به کارمندان میلیتسی میرسانم که در چنین وضعیتی تنتنوی به ما شناسنامه من را پیشکش کردند. ما در آینده می توانیم با شناسنامه خود به مرکز ملی تحصیل داخل شویم و حجت‌های خود را می سپاریم و برای خلق و وطن عزیز خویش خدمت نماییم. محض کارهای فهمانیده‌دهی در مکتب‌ها هر نفری به سن 16 سالگی رسیده را سری وقت از طلبات قانونگذاری واقف و با گرفتن شناسنامه مفقه شهروندی او را معین می‌سازد. قبول دسته‌جمعانه و گروهی خوانندگان در خدمات‌های شناسنامه‌وی و شناسنامه‌سپاری متنوع در جای‌ها هوسمندی است که روند شناسنامه‌گیری را تیزانیده در رعایت گشتن نظام شناسنامه‌داری در کشور مساعدت می‌نماید. امروز اقدام بهترین کارمندان خدمات شناسنامه‌دهی ناحیه را من طرفداری نموده کوشش به خرج می‌دهم که بیشتر خوانندگان مؤسسه ما نیست همچون شهروند جمهوری تاجیکستان صاحب شناسنامه ملی گردیده باشند. غالبجان رحمتزاده سردار خدمات شناسنامه‌وی با قیدگیری شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه باباجان غفورov در مراسم شناسنامه‌سپاری خوانندگان مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 13 اشتراک و از سخنرانی نموده نورسان را با پاس داشتن مقدسات ملی و همیشه وطندوست بودن دعوت نمود. با تاکید نامورده شناسنامه ملی جمهوری تاجیکستان نیز برای هر یک شهروندی که آن را صاحبی میکند مقدس باید باشد، زیرا در شناسنامه ملی رمزهای دولتی انعکاس یافته حجت اساسی است که شهروندی را تصدیق و تاجیکستان را همچون دولتی صاحب استقلال معرفی مینماید. در وضعیت تنتنوی همه 58 نفر خوانندگان به سن 16 سالگی رسیده مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 13 ناحیه باباجان غفورov صاحب شناسنامه گشتند. همین گونه چاره‌بینی‌ها را خدمات شناسنامه‌دهی ناحیه با اشتراک خوانندگان دیگر مکتب‌ها نیز دایر خواهد کرد. хабарҳои криминалӣ барномаро аз ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ оғоз менамоем, ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров милитсия ба қайд гирифт. 4 моҳи зиндагии якҷоя кифоягӣ кард, ки шаҳрванд Зариф Абдуллоеви 24 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисор бадфеълии худро нишон дода ба сару рӯи ҳамсари 22 солааш сӯзишвории дизелӣ пошида ӯро оташ занад. ҳарчанд дар аввал гумон баршуда бо исрор аз худсӯзии арӯс мегуфт, зинда мондани ҷабрида ва роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ асли воқеаро рӯшан сохт. мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров асрори ҷиноятеро ошкор сохт, ки дар доираи оила ба вуқӯъ пайваста гумонбаршуда дар ҷинояти қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ Абдуллоев Зариф Рустамович соли таваллудаш 1998 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки санаи 9 январ бо истифода аз сӯзишвории дизелӣ ҳамсарашро оташ зад, кӯшиши ҷинояти қасдона содиршударо бо ҳодисаи сӯйқасди худкушӣ рабт додан мекард. дар ҷараёни санҷиши ҷои ҳодиса бо методҳои криминалистӣ равишҳои оперативию тафтишоти милитсия дақиқ карда тавонист, ки бо пешниҳоди далелҳои сунъӣ гумонбаршуда мехоҳад аз ҷавобгарии худро озод намояд. пиве хӯрдагӣ будам, вай гапбозӣ кард, ҷанҷол кардем, сони вай метарсонида будам, вай чоштам, сераркаи чоштам, гав задам, сони вай ало фромдамон вай ашпе гугут. сон даргиф дастки куштам алове, дастам сӯх, сони байнисигурон рафтам. гумонбаршуда Абдуллоев, ки қаблан бо ҷурми содир намудани ҷинояти авбошӣ суд шудааст, охири моҳи сентябри соли 2022 бо шаҳрванд Сатторова Азиза Абдуқаҳҳоровна соли таваллудаш 2000 сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо розигии тарафайн оила барпо намудааст. зиёда аз 3 моҳи зиндагии якҷоя кифоягӣ кард, ки домоди нав бадфеълии худро нишон дода дар ҳолати мастӣ
ба сару рӯи ҳамсар сӯзишвории дизелӣ пошида ӯро оташ занад. ҳарчанд дар аввал гумонбаршуда бо исрор аз худсӯзии арӯс мегуфт, асли воқеа замоне рӯшан гардид ки ҷарбдида ки 40% ҷароҳати сӯхтаи бадан бардошта буд, зинда монд ва нишондоди ӯро тафтишоти пешакӣ ба даст овард. ин ҳодиса дар ҳоле сар мезанад ки шавҳар дар ҳолати мастӣ ба норозигии зан дучор шуда даст ба кирдоре зад ки ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ мебошад ва аломатҳои таҳдидовар барои ҳаёти ҷавонзан гузоштааст. хонанда гап боз мекард, ҷанҷол мекардем. чанд вақт бо шумо зиндагӣ муштарак доред? 4 маҳиси. 4 маҳиси. оиладории шумо интихоби худи шумо буд ё ки волидайн интихоб карданд? ҳа, интихоби худам. дида оиладоршудагиҳо дидаан гавзида оиладор шудам. ҷароҳати сӯхтаи дастон, қафаси сина, шикам, сару рӯй ва роҳҳои нафас ҳамчун ҷароҳати вазнин ба саломатӣ осори бадфеълии шавҳар аст ки дар бадани ҷарбдида гузошта шуда сарнавишти оилаи ҷавонро дигаргун сохт. натиҷаи чунин бадфеълӣ дар асоси талаботи моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, бандубаст гардидани ҳодисаи ҷиноятӣ ва ба ҳабс гирифтани гумонбаршуда Зариф Абдуллоев гардид. барои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз ҷумла милитсия пешгирӣ аз гардиши маводи мухаддир ва мусодираи воситаи нашадор самти афзалиятноки фаъолият аст. ҳафтаи равон кормандони шӯъбаи милитсияи дар нақлиётбудаи вилояти Суғд нақшаи нашаҷалобиро ошкор сохтанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиётбудаи вилояти Суғд бо мақсади пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор ки чунин кирдор ба саломатии ҷомеа таҳдидовар аст, як ҳолати муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор дар ҳаҷми калонро ошкор сохтанд. дар асоси ахбороти оперативӣ шаҳрванд Болтаев Равшан Абдуҷабборович соли таваллудаш 1979 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен барои ба муомилот баровардани мухаддароти растанигии бангдона мавриди коркардҳои оперативӣ қарор гирифта, милитсия дар ҷараёни маҷмӯи чорабиниҳои ғайри ошкорои оперативӣ дар 5 марҳила маҷмӯан аз гумонбаршуда Болтаев 10 килои 640 грамм бангдона мусодира намуд. Банда чинем ва кадем ин ба додам бад милисомо. чанд бор бангдона додедан одамва шумо? 4 бор ме 5 бор ме. гумонбаршуда Равшан Болтаев нишондод медиҳад ки ин миқдор растании нашадорро бо мақсади фурӯхтани нигоҳубин ва даромади аз фурӯши он ба дастомадаро барои харидории нӯшокиҳои спиртӣ ва дигар эҳтиёҷоти шахсӣ ки ба дилхушию бадмастӣ алоқаманд аст хароҷот мекард. тавре дар урфият мегӯянд бори каҷ ба манзил намерасад. зиёда аз 10 килограмм бангдона ба дасти милитсия афтод ва пайрӯҳаи гумонбаршуда Равшан Болтаевро ба маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. идомаи барнома. дар шаҳри Истаравшан ба кирдори ба ҷомеа хавфноки ҷавони 20 сола Фаридун Авезов нуқта гузоштанд. ин ҷавон дар содир намудани ҷиноятҳои бисёр лаҳзаинаи дуздӣ гумонбар аст ва 6 моҳ инҷониб аз чапдастиҳои ӯ аҳолии осоишта зарар медид. амалисозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар асоси муроҷиати 11 ҷабрдида ба мақомоти милитсияи шаҳри Истаравшан имкон дод ошкорсозии 11 лаҳзаи дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ бо зараррасонии наздик 60 000 сомонӣ ошкор шавад. дар содир намудани силсила дуздиҳо шаҳрванд Авезов Фаридун Ғафурович соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан гумонбар аст. ин ҷавони чапдаст аз моҳи июн то охири моҳи декабри соли 2022 дар ҳудуди деҳаҳои Лакат, Якабоғ, Якатоли ҷамоатҳои деҳоти Зарҳалол, Пошкент ва Сабристони шаҳри Истаравшан манзилҳои беодам ки муваққатан соҳибонашон дар хона набуданд ҳадафи дуздӣ қарор додааст. аз пули нақду тилловорӣ то лавозимоти рӯзгор, ашёи сохтмонӣ ва либосу пояфзоли соҳибони хона нисфи рӯзӣ аз соати 12 то соати 14 дар рӯзи равшан аз ҷониби гумонбаршуда Авезов тасарруф шуданд. Инҷа шудан як коробча буд, коробча гиштам. Ама пулаш хол кард, 200 грамм монда. Купа кашова кардам, анҷа сумбуром носатам. Баъд ами ахираш дидам $100 $12,000 буд. Ям гиштам. Як куртка гиштам, ронда рафтам.
беҷазо мондан ва одат кардан ба муфтхӯрӣ аз ҷониби гумонбаршуда Авезов ки молу ашёи бо роҳи дуздӣ ба даст овардаро дар кӯҳнабозори Истаравшан фурӯхта даромади пулӣ ба даст меовард, заминаи идомаёбии дуздиҳоро гузоштааст. тавре гумонбаршуда ба тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад, тавассути девори иҳотавӣ вориди манзилҳои истиқоматӣ гардида озодона пулу тилловорӣ ҷустуҷӯ менамудааст. омадем ки дарон қулф замок ҳайрон шудем чӣ дарон қулфта дарек шода бенем ҳама ҷо шикастагӣ ҳамаё тит карда парафта рафтагӣ капилка будагӣ капилкаи дар нашба масумаша анихтошна намедонам ба ғайр аз ин тилло будагӣ намедонам чақадаш гум шудагӣ чақадаш ёфтем бо дар ҳар мавриди яғмогарӣ агар пул ё тилловорӣ пайдо намекард, ҳатман лавозимоти рӯзгор, либосу пояфзоли истифода нашуда ё нисбатан навро бо худ мебурд. Масалан, аз манзили истиқоматӣ ин ҷаб дида ба ғайр аз пули нақд, либосворӣ, ороишоти занона ва тӯҳфаҳои арӯси нав тасарруф шудааст. боздошт ва ошкор намудани шахсияти гумонбаршуда Фаридун Авезов мусоидат кард ки ҳангомаи атрофи дуздиҳо дар ҳудуди деҳоти Истаравшан пайдо шуда ки ҳамсояҳо ва хешу табор дар симои якдигар дуздро тахмин карда номуросо шуданд, бартараф шавад. бар асоси 11 далели дуздӣ, 5 ҳолати муайяншуда ва 6 дуздӣ ҳамчун ҷинояти ноошкор дар қайди милитсия буда нисбати Фаридун Авезов бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст. ғоратгарие ки айни ҳол дар борааш маълумот медиҳем дар рӯзи равшан дар ҷои ҷамъиятӣ рух додааст. Сайриддин Пардаев, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат, дар ҳолати мастӣ дар ҳудуди бозор ба таври ошкоро телефони мобилии сокини шаҳри Гулистонро тасарруф мекунад. ин ҷинояти ғоратгарӣ дар ҳудуди бозори фаровони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар рӯзи равшан рух додааст. гумонбаршуда Пардаев Сайриддин Искандарович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Баҳори шаҳри Ваҳдат, муваққатан сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, баъди шиносоии тасодуфӣ бо ҷарб дида марди 39 сола истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон ва якҷо нӯшидани нӯшокии спиртӣ нақшаи ғорат кардани ҳамқадаҳи худро кашида, зимнӣ қарор доштан дар растаи фурӯши молҳои маишӣ воқеъ дар ошонаи дуюми бозори фаровон ба амали ғоратгарӣ иқдом намуда ба таври ошкоро бо истифодаи зӯроварӣ як адад телефони мобилии 1040 сомонӣ арзишдоштаи ҷарбдидаро тасарруф намудааст. баъди муроҷиати ҷарбдида ба мақомоти милитсия дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, шахсияти гумонбаршударо милитсия ба зудӣ муайян ва ошкорсозии ҷинояти дараҷаи хафнокияш вазнинро таъмин намуд. тавре тафтишоти пешакӣ маълумот медиҳад каҷрафтории гумонбаршуда Пардаев дар ҳолест ки ҷарбдида ба ӯ зиёфат ороста муносибати дӯстона кардааст. айни ҳол шаҳрванд Пардаев Сайриддин Искандарович дар содир намудани ҷинояти ғоратгарӣ гумонбар мебошад. мавзӯи дигар. ман пушаймонам. изҳори ҳамин ибораи наҷотбахш Саид Амирхон Мамаҷонов, сокини шаҳри Конибодомро ба ҳаёти осоишта баргардонида аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуд. ин ҷавон аз гумроҳзадагоне буд ки барои содир намудани ҷинояти хусусияти ифротӣ дошта ному насабаш дар рӯйхати ҷустуҷӯшавандагон меистод. ба таъкиди масъулини шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом, ҳар нафар имкон дорад дар натиҷаи ҳамкорӣ бо мақомот аз сабукиҳои қонун истифода бурда гуноҳашро сабук ё аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шавад. бо ҳамин шеваи муносибат шаҳрванд Мамаҷонов Саид Амирхон Саидович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоев деҳаи Хамирҷӯ ки барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ аз моҳи майи соли 2022 нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида расман дар ҷустуҷӯ қарор дошт, бо изҳори пушаймониву худиқрорӣ аз мулки ғарибӣ ба ватан баргашт ва худро аз оқибати нороҳаткунандаи пинҳон шудан аз таъқиби ҷиноятӣ озод намуд. зеро бо татбиқи банди эъзоҳи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ, милитсияи шаҳри Конибодом ва мақомотҳои ваколатдор ӯро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуданд. бино ба маълумоти оперативию тафтишотӣ номбурда ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода фикру ақидаи онҳоро ҷонибдорӣ, наворҳои иғвоангез ва хусусияти ифротидоштаро тавассути интернет паҳн карда дар татбиқи
ҳаракатҳои ғайриқонунии онҳо ҳиссагузорӣ кардааст, ки ҳолати мазкур боис мешавад, ки нисбати Саид Амирхон Мамаҷонов дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ман мегӯям, ки ин кор дуруст нест, ин корро накунанд, шукри тинҷии ватанашонро фикр кунанд, кор кара омада зиндагишона пеш бурдан гиранд. дарки хатогӣ ва пазируфтани даъвати мақомот ҷиҳати қатъи фаъолият ба манфиати ташкилотҳои экстремистӣ Саид Амирхон Мамаҷоновро ба муҳити солими зиндагӣ баргардонид. акнун ин нафар ҷои худро боз дар ҷомеаи ободи диёр ёфта, имконияти озод зистан ва баҳравар шудан аз хушиҳои зиндагиро пайдо намуд. аз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз он нигарон аст, ки баъзе аз ронандагон нисбати олитарин арзиши ҳастии инсон ҳаёт беқадрӣ нишон медиҳанд. манзур аз ин гуфтаҳо пахши пиёдагард ва ҷои кӯмаку ёрмандӣ ба ҷабрида фирори ронандагон аз ҷои ҳодиса мебошад. ду ҳамин гуна ҳолат давоми моҳи январ дар ҳудуди шаҳри Панҷакент ба қайд гирифта шуд. баъди дучор шудан ба ҳодисаи роҳнақлиётӣ ҳар як ронанда муваззаф аст, ки ҷои садамаро тарк накунад. дар баробари хабардор кардани корманди милитсия ба ҷабридагони ҳодиса кӯмак расонида ҷиҳати саривақт дастрас намудани онҳо ба муассисаи табобатӣ мусоидат намояд. ин амали инсондӯстона метавонад ҳаёти касеро ҳифз намояд. дар акси ҳол барои фирор аз ҷои ҳодиса қонунгузории ҷавобгарӣ пешбинӣ намудааст. санаи 8 январи соли 2023 тахминан соатҳои 16 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами давлатиаш TG 0077 US01 Ҳасанов Равшанбек Сулаймонович, соли таваллудаш 2001, истиқоматкунандаи деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент, ҳангоми ҳаракат дар километри 46-уми шоҳрои айни Панҷакент дар ҳудуди деҳаи Ёрии шаҳри Панҷакент аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди ноболиғ Эралиев Зиёваддин Гулмуродович, соли таваллудаш 2013-ро, ки роҳро аз тарафи чап ба тарафи рост мегузашт, пахш намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. дар натиҷа пиёдагарди ноболиғ ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, бо кӯмаки дигарон ба беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бистарӣ гардидааст. ҳодисаи дигари фирори ронанда баъди пахши пиёдагард дар шоҳрои мазкур бо оқибати нохуш анҷомид, зеро аз сабаби саривақт нарасонидани кӯмаки тиббӣ пиёдагард ба ҳалокат расид. санаи 19 январи соли равон тахминан соатҳои 17:40 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira рақами давлатиаш 6744 MA02 Сатторов Самариддин Бурибоевич, соли таваллудаш 1994, истиқоматкунандаи деҳаи Нуристони шаҳри Панҷакент, ҳангоми ҳаракат дар километри 97-уми роҳи мошингарди айни Панҷакент дар ҳудуди деҳаи Нуристони шаҳри Панҷакент аз сабаби дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди ноболиғ Маҳмадризоев Нурбек Маҳмадқулович, соли таваллудаш 2011, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чинори шаҳри Панҷакент, ки роҳро аз тарафи рост ба тарафи чап мегузашт, пахш намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар натиҷа пиёдагарди ноболиғ аз ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш пас аз дастрас намудан ба беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент ба ҳалокат расидааст. дар ҳар ду ҳолат дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони милитсия, ҷиноятҳои мазкур бо изи гарм ошкор ва нисбати ронандагони фирорӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. инҷо расидем ба интиҳои барнома. қонун агар қувваи асосӣ барои танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ бошад, ҳар як узви ҷомеа бо рафтори қонунӣ метавонад зиндагии худро зиннат бахшад. акси чунин амал ҳолатҳоеро ба бор меорад, ки мо дар гузоришҳо инкос намудем. ҳайати шахсии милитсияи Суғд тарафдори амалҳои созандаю манфиати ҷамъиятӣ дошта буда, риояи қонун ва тарзи ҳаёти солимро ба шаҳрвандон тавсия медиҳад. то дидори навбати хайр.